ё иҷозатномаи кор ба Федератсияи Русия меоянд? Саволта метавонӣ ки дар комментария бинависонӣ, бародари азиз, ва ман комментарияҳоро мехонам. Дар учот мондан. Ман метавонам ай граница биром ё повестка меояд ба номам. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Бародарони азизу меҳрубон, то охири видеоро тамошо кунен. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем ва баъдан комментарияҳоро мехонем. Бародарони азиз, дар ҳамиҷа ба маълумоти ҳамаи шумо як чиза мерасонам. Аллакай 2 рӯз шуд ки мо старти бозии 99 рублара сар додагием. 2000 билет қариб ба фурӯш рафтаг аллакай. Бародароне ки айни ҳол маро тамошо кардесен, я ҳаракат кунен, чӣ хеле ки ҳози дастгирӣ кардесен, ҳамихе дастгирӣ кардан гирен, бидроен билет бихарен. Нархи билет 99 рублай. Ҳамагӣ 40 дона приз дора конкурс. 5 та телефонай, 2 та мошинай, асталниш конвертҳои пулӣ. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис мебирояд. Сумтона партоенда ҳамин карта ва чектона равон кунен. Ҳамин видеора 30-40 ҳазор нафар тамошо мекунад. Ва ман барои шумо нархи билета 99 рубл кардам ки зури ҳаматон бираса. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунен, бидроен чандтаи билет мегирен, ҳозир бихарен. Федератсияи Русия гирифтани шаҳрвандиро сода кард. Ба киҳо дахл дорад? Гирифтани шаҳрвандии Русия боз ҳам осонтар карда шуд. Ба рӯйхати касбҳо бинокорон, кормандони тиб, деҳқон, омӯзгор, рӯзноманигор, муҳандисон ва дигарон ҳамагӣ 203 ихтисос дохил карда мешавад. Аз ҷумла рӯйхате ки айни ҳол пешниҳод карданд барои гирифтани шаҳрвандии Русия осон шиданаш, деҳқонон ворид мешаванд, духтурон ворид мешаванд ва омӯзгорон. Дар умум 203 ихтисосе ҳастае ки барои ин нафарҳо бо роҳи осон шаҳрвандӣ дода мешавад. Дар рӯйхати касбҳо бинокорон ва гуфтем ки дигарҳоро низ қарор доранд. Дар маҷмӯъ ба рӯйхат 203 ихтисос дар 14 бахш дохил карда шудааст. Вазорати меҳнат ҳамчунин феҳристи касбҳоеро барои шаҳрвандони хориҷие ки аз рӯи ихтисосашон кор мекунанд, квота барои додани шаҳрвандони хориҷӣ ки дар асоси раводид ё иҷозатномаи кор ба Федератсияи Русия меоянд, татбиқ намегардад, тасдиқ мекунад. Ва гуфта мешавад ки дар тарҳи қонун ҳамчунин коҳиши шумораи талабот ба беш аз 20 таоифаи ашхос ҳангоми қабул шудан ба шаҳрвандони Русия пешбинӣ шудааст. Аз ҷумла тарҳи қонуни нав дар муддати кӯтоҳ додани шаҳрвандии Русияра барои шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ гардонидагиаст. Тамошобинони азиз, ин буд як қонуни нав дар Федератсияи Русия барои гирифтани шаҳрвандии Русия осонтар карда шуд. Акнун комментарияҳоро мехонам ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Дар ҳамиҷа як чиза қайд карда мегзарам. айни ҳол хитон медонед ки дар Федератсияи Русия бисёри шаҳрвандои хориҷиро запрет мондесиянд, видваренӣ кардесиянд, депорчон кардесиянд. Ба ҳамаи шумо тавсия метиҳем ки як бор загранпаспортона проверка кунед ки мабодои запретон кардагӣ набошанд. Номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар WhatsAppаш бинависонед, проверкаи загранпаспорт ва проверкаи патент мекунад. Ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум Сорбон Сафаров. Илтимос дар комментария ҷавоб диҳед. Дар роҳ ба тарафи граница рафтесем. Меган документ дори, надори депортация мекунанд. Дуюм савол. Аз Золотая корона қарздор бошӣ мешава гузашта? Раҳмат ба диққататон. Дар ҳолате ки аз Золотая корона кредит гирифтагиен ва кредита сари вақт пардохт кардаиста бошен, ягон мушкилӣ намешавад. Вале дар мавзӯи мушкилиҳои граница ма чанд рӯз пеш видео карда будам, гуфта будам ки дар граница рейдҳои вазнин рафтестай. Як каси дигар нависонда: саломат бошӣ бародар, раҳмати худованд ба ту бод. Ба корҳоят муваффақият мехоҳам бародар. Азо раҳмати худо бародари азиз, худованд ҳамаи мо шуморо ҳифз ва ҳидоят кунад. Мустафо нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ин финал кай баргузор мешавад мегуфтӣ? Бародарҷонои азизу меҳрубон, нав 2 рӯз шуд ки ман старта дар канал сар додагиам ва боварӣ дорам ки ҳамин хел дастгирӣ кунед, мумкин дар як ҳафта ман финала бимонам. Ҳама каса ҳаракат кунед, ба 99 рубл билет бихарен ва иншааллоҳ соҳиби ягон приз мешавед. Исроил нависонда: ака шумо мегӯед хизмат тамом шудагиаст. Агар бихапанд куҷо муроҷиат кунем? Илтимос мегуфтем. Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, имрӯз аллакай 15 июн мебошад. Қариб ним моҳ шуд ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиаст. МТС нависонда: ассалому алайкум Сорбон Сафаров. Илтимос комментарияи мара бихон.
Ти як бесаводӣ, ҳеҷ касро савол намета. Та аз рӯи худат гап мезанӣ, то ки подписчикот зиёд шаванд. бародарои азизу меҳрубон, ман намефаҳмам барои чӣ шумо ҳамихеле менависонед. Телефон дар дасти ман. намехе ман комментарияҳоро ҳар якшам мехонам ва ҷавоб мегардонам. баъзан ҳолатҳое мешавад ки комментарияҳои такрорира намехонам ва ман махсус ба ту гуфтаниям ки ҷавоби ахмақ сукутай. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, агар як вайной дошта бошӣ, яксола прописка мебаранад ба хизмат. агар дар федератсияи русия танҳо шаҳрвандии худша доштагӣ бошӣ ва шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон набошӣ, бале, тааллуқ дора ба шумо. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, хизмати алтернативиш чӣ маъно дора, мефаҳмондем? хизмати алтернативӣ дар муддати 1 моҳ, дар муддати 40 рӯз дарсҳои ҳарбӣ мехонӣ ва аз час ҷавобот метиҳанд ва яъне билет мегирӣ. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, ҳамин нашоти регистратсияро аз байн гирифтанд. ягон хабари хуш нестай, боша як видео кунака. не, мутаассифона хеле гап нест, регистратсия аз байн рафтагӣ нестай, бародари азиз. респект нависонда: ассалому алайкум, акаҷон, як саволи шахсӣ доштем. метавонем номеротонро равон кунед? занг зада дар саволмон ҷавоб мегирифтем. пешакӣ раҳмат. саволта метавонед ки дар комментария бинависонед, бародари азиз, ва ман комментарияҳоро мехонам, ба саволот ҷавоб мегардонам. агар ки муҳим боша ва шахсӣ боша, дар инстаграм метавонед ки муроҷиат кунед, суҳбат мекунем ҳамунҷода. амриддин нависонда: ассалому алайкум, акам мегуфтем хизмати пулакӣ якмоҳара ба куҷо муроҷиат кунем? ба чӣ гуна равем? оё мисли хизмати баҳорӣ ва тирамоҳӣ аст, ё ин ки ҳар фасли сол метавонем рафта 1 моҳ хизмат кунем? илтимос, ака, ответ диҳед. ман менависонам, шумо саволҳода ответ намедиҳед. бародари азиз, барои хизмати алтернативӣ кардан шумо ба военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунед. агар дар рӯйхат ҷо боша, шуморо номнавис мекунанд. баъдан мерем пула дар банк пардохт мекунену 1 моҳ рафта дар час дарсҳои военӣ мехонед. баъд аз час ҷавоб мешавед. тамом, бародар. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, аз Россия ба Тоҷикистон чанд рублеи наличнӣ бурда мешавад бе дар қайд мондан? бе документ дар аэропортҳо то $10,000 бурдан мумкин аст. $10,000 ба рубл ҳисоб кунед чӣ қадаре ки шавад. шукрулло нависонда: ассалому алайкум, ака, ман имрӯз паспорти РФ гирифтам. дар учёт мондан. ман метавонам ай граница биром ё повестка меояд ба номам? агар повестка омадагӣ набоша, ҳозир биромада метавонӣ. вақте ки повестка омад ба номат, дигар аллакай мумкин нестай ки бибурӯй. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.